салому алейкум бинандаҳои арҷманд. бо умеди сарбаландиву некномӣ ва бахти баланду иқболи бегазанди шумо барномаи навбатии матрица тақдими шумост. матрица ин нахустин хайтек лоиҳаест дар осиёи марказӣ ки барои ҷавонон нигаронида шудааст. он дар бораи интернет, гаджетҳо, технологияҳои нав, ҳамзамон ихтироъкунандагон ва истифодабарандагони онҳо нақл менамояд. ҳамкори лоиҳаи матрица ширкати мобилии пешсафи Tcell мебошад. барои онҳое ки ба ҳисобу китоби трафик ва мегабайтҳои интернетӣ одат накардаанд ва аз тамоми шароиту имкониятҳои шабакаи ҷаҳонии интернет истифодабурни ҳастанд, ширкати Tcell тарофаи нақшави даркорро таҳия ва роҳандозӣ намудааст. ҳамеша дар ҳаракат бош, интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар. ин ҳама дар нақшаи тарофавии даркор аз ширкати Tcell. маълумоти бештар бо рақами 290 ё дар сомонаи tcell.tj. Tcell боз ҳам муфидтар. имрӯз дар барнома тадқиқот чоряки умри инсон дар интернет мегузарад. Tcell дар саросари вилояти Суғд шабакаашро тақвият медиҳад. пиёдагардон рафтори мошинҳоро назорат мекунанд. бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. барои касе махфӣ нест ки машинаҳои муҳаррики электронӣ дошта байни ҳам муошират мекунанд. ба якдигар оид ба шароити кӯчаҳо мубодилаи афкор менамоянд. олимони бритониёӣ ба як масъалаи мураккаб рӯй оварданд. ин машинаҳо бо пиёдагардон чӣ тавр муомила карда метавониста бошанд? пиёдагардон аз куҷо мефаҳманд ки машина чӣ фикр мекунад ва ба куҷо меравад? оё медонед ки истифодабарандагон дар онлайн тақрибан аз 4/1 ҳаёташонро мегузаронанд? барои тамошои сомонаҳо, хондани иттилоот ва муошират дар мессенҷерҳо истифодабарандагон тақрибан 6 соату 42 дақиқа ё худ 100 рӯзи солро паси сар мекунанд. мехоҳед бештар аз олами хайтек огаҳӣ пайдо намоед? пас марҳамат ба медиапортали мо cw.tiroz.org бахши матрица ки дар ҳамкорӣ бо ширкати Tcell омода ва пешниҳоди шумо мегардад. хабарҳои тозаву ҷолиб аз олами хайтек ҳамарӯза пешниҳоди шумост. марҳамат хонед, лайк ва шарҳ гузоред ва ба дӯстон равона намоед. матрица бо мо ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. тадқиқот чоряки умри инсон дар интернет мегузарад. истифодабарандагон дар онлайн тақрибан аз 4/1 ҳаёташонро мегузаронанд. барои тамошои сомонаҳо, хондани иттилоот ва муошират дар мессенҷерҳо истифодабарандагон тақрибан 6 соату 42 дақиқа ё худ 100 рӯзи солро паси сар мекунад. аз ҳама ҳаёти онлайни кӯтоҳ дар ҷопон ба қайд гирифта шудааст 3 соату 45 дақиқа. аз ҳама дарозтарин бошад дар Филиппин 10 соату 2 дақиқа. ин маълумот дар ҳисоботи Via Social ва Hotsuite омадааст. дар оғози соли 2019 зиёд шудани аҳолии интернет ба қайд гирифта шудааст. айни замон аз интернет дар ҷаҳон зиёд аз 7 миллиард аҳолӣ истифода мебарад. истифодабарандагони смартфонҳо бошанд аз 5 миллиард нафар боло рафтааст. яке аз дастрасии фаъоли интернетӣ дар амрикои шимолӣ ба қайд гирифта шуда, он ба 95% рост меояд. ҷалби истифодабарандагони аврупо бошад ба 80% расидааст. аҳолии африкои марказӣ бошад 12%. осиё 63% аз интернет истифода мебаранд. ба сегонаи рушди интернет ҳиндустон, хитой ва иёлоти муттаҳидаи амрико дохил шуданд. пиёдагарон рафтори мошинҳоро назорат мекунанд.
барои касе махфӣ нест ки мошинаҳои муҳаррики электронӣ дошта байни ҳам муошират карда метавонанд. ба якдигар оиди шароити кӯчаҳо мубодилаи афкор менамоянд. олимони бритониёгӣ ба як масъалаи мураккаб рӯй оварданд. ин мошинаҳо бо пиёдагирон чӣ тавр муомила карда метавониста бошанд? пиёдагар аз куҷо фаҳмад ки мошин чӣ фикр дорад, ба куҷо мегардад? технологияи муосирро муҳандисони ягуар пешниҳод намуданд. солҳои тӯлонии тадқиқотҳо беҷавоб намонданд. ширкат аллакай забонеро пешниҳод намуд ки тариқи он мошинҳо бо одамон муошират намуда фикрашонро иброз намуда метавонанд. афзалияти асосии лоиҳа ин аст ки забонро дар тамоми ҷаҳон фаҳмида метавонанд. ин чист? хатҳо дар роҳ. дар роҳ тариқи хатҳо нақшаи рафти мошин нишон дода мешавад. агар хатҳо ба ҳам наздик бошанд, мошина меистад. агар хатҳо дур шаванд, мошин ба роҳ медарояд ё суръаташро баланд мекунад. WannaKicks – ҳуҷраи либоспӯшии виртуалӣ. ҳангоми харидории либос ё пойафзол аз интернет фаҳмидан мушкил аст, ки кадом намуна ба мо шина мешавад. инҷо ба ёрии мо замимае бо воқеияти пуркардашудаи WannaKicks мешитобад. дар iOS дастрас мебошад. рафти кори WannaKicks содда мебошад. замимаро фаъол менамоем, пойафзолро интихоб мекунем, смартфонро ба пой ҷӯроб яъне наскӣ равон мекунем. тариқи камераи телефон замима ба пойҳо пойафзоли виртуалиро мепӯшонад. бо чунин роҳ мо метавонем санҷем ки пойафзоли интихоб кардамон ба мо хуш меояд ё на. айни ҳол намунаи пойафзол хело маҳдуд мебошад. онҷа асосан пойафзоли варзишии брендҳои машҳур ба монанди New Balance, Yeezy, Adidas ва Nike ҷой дода шуданд. албатта бо зиёд шудани сафи истифодабарандагон номгӯй низ зиёд мешавад. лоиҳа натиҷаи стартапи беларусии WannaBuy мебошад, ки баҳри қулай намудани интихоб ва хариди либос аз интернет-махозаҳо равона карда шудааст. ба ту аз ҳама бештар дар кор аст. ту ҳамеша дар ҳаракат ҳастӣ ва ба ту бештар аз дигарон дар кор аст. ту мехоҳӣ комёбтар аз дигарон бошӣ. ба ту бештар дар кор аст. пас дар ҳаракат бош. интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар дар нақшаи нави тарофаи дар кор аз T-Cell. маълумоти муфассалтар бо рақами 290 ё дар сомонаи cw.tcell.tj. T-Cell боз ҳам муфидтар. ҳамарӯза баҳри истифодаи муфиди гаджетҳо дар интернет масъалаҳои гуногун пахш карда мешаванд. мо бошем барои шумо беҳтаринашро тавсия медиҳем. имрӯз низ масъалаҳои муфид барои шумо марҳамат истифода ва лаззат бубаред.
ширкати Тисел лоиҳаи фарогири тақвияти шабакаашро дар вилояти Суғд идома медиҳад. طی چند ماه اخیر کارهای تکنیکی در 17 منطقه اهالینشین نواحی اسفره، کنی بادام، سپیتامین، باباجانغفور و غیره به انجام رسیدند. مفصل در نوار نوبتی برنامه. طی چند ماه اخیر کارهای تکنیکی در 17 منطقه اهالینشین نواحی اسفره، کنی بادام، باباجانغفور، سپیتامین و دیورشتچوم از چاه به انجام رسیدند. بغیر از جماعت‌ها، نوسازی و تجدید ایستگاه‌های بازاوی در شهرهای خوجند، گلستان و کنی بادام و استقلال نیز به آخر رسیدند. نتیجه تقویت و نوسازی تکنیکی شبکه را بیش از 300,000 ساکن جماعت و شهر و نواحی ولایت سوغد می‌توانند احساس نمایند. توسعه شبکه و تقویت پایگاه‌های ارتباطی که در این منطقه صورت گرفتند برای بالا بردن ظرفیت و توانایی ایستگاه‌ها و بهتر کردن فعالیت شبکه نگرانیده شدند. همینطور پایگاه‌هایی که تجدید و نوسازی شدند امکان بیشتر را دارا می‌شوند و تعداد مشتریانی که از علاقه موبیلی و اینترنت استفاده خواهند کرد افزایش می‌یابد. در برخی از محله‌های اهالینشین همکنون امکان پیدا کردند که برای نخستین بار به شبکه موبیلی با استاندارد 3G پیوست شوند و صفت اینترنت نیز بهتر گردید. با این راه مشتریان از امکانیت بی‌حدودی اینترنت برخوردار گردیده برنامه چیگاب از تیسل را نصب می‌نمایند. این وسیله امکان می‌دهد که استفاده برندگان همیشه با نزدیکان و پیوندان در ارتباط باشند. در حال حاضر تعداد آنهایی که از خدمت رسانی‌های دیجیتالی و اینترنتی شرکت تیسل استفاده می‌برند بیشتر گردیده این روند روز از روز تقویت می‌یابد. از این رو تقویت شبکه و تجدید ایستگاه‌های موج پراکنی در شرکت مداوم ادامه خواهد یافت. خدمت رسانی‌های نو، طرفه و شرایط بهتر برای مشتریان صفت فعالیت را به بالا می‌برد. طوری مثال، طرفه نقشه‌ای در کار برای کاربران فعال شبکه جهانی اینترنت بسته کلانی ترافیک اینترنت را پیشنهاد می‌نماید. شرکت تیسل لایحه بزرگ مقیاس توسعه شبکه‌اش را در همه قلمرو تاجیکستان ادامه می‌دهد. در پایتخت، ولایت سوغد و ولایت ختلان و ولایت مختار کوهستانی بدخشان علاقه بیشتری کارهای تکنیکی انجام یافتند. قسم زیادی منطقه‌ها از شبکه استانداردی 3G و 4G استفاده می‌نمایند. در چهارچوبه این طرح در ناحیه تابع مرکز 20 پایگاه نو استانداردی 3G نصب گردیده شبکه نسل چهارم استانداردی 4G در کولاب، روخون و دنقره و خاروخ علاقه دسترسی مشتریان گردیده است. بیننده‌های ارجمند، این بود برنامه نوبتی ماتریڅه که доир ба интернет, гаджетҳо, технологияҳои нав ҳамзамон ихтироъкорон ва истифодабарандагони онҳо нақл менамояд. ёдовар мешавем ки ҳамкори лоиҳаи матрица ширкати мобилии пешсафи Тисел мебошад. Тисел барои муштариён хидмати аълои хишро пешниҳод менамояд. Тисел боз ҳам муфидтар. то ҳафтаи оянда дар ҳамин рӯзу дар ҳамин соат бо шумо худоҳофизӣ мекунем. саломату сарбаланд бошед. хайр.